Видеоро дар нафараи рӯй кунем, ки фақат дар ВКонтакт публикатсия кардесиян. Ассалому алайкум, номи Никрусшо. Бо ҳамун гапи аввал ин видеоро дар ҳамун нафараи рӯй кунем, ки фақат дар ВКонтакт публикатсия кардесиян. Ман мешиносам одамоеро, ки дар ВКонтакт вақти публикатсия мекарданд, оҷа яхел вақто авторски права, оҷа барои сурат, барои яхел чизро мумкин аст фурӯхтан, случайно мефурӯшанд, аҳамият наметиҳанд дар ҳамун запретҳои ҳамуҷа, баъд уведомление мебиёад, аҳамият наметиҳанд, ВКонтактшонро маҳкам мекунанд. Бо фикр ки ҳой айнол зада хезонда. Иҷа гап да ие. Чӣ мехостам гуфтам? Шумо да беҳтарае, ки уже ҳозир дар ин момент сар кунед дар Телеграмам канал кушодан. Акман нишон наметиҳем ин чиза, бисёриҳо метавонанд ин чиза, просто ин гап ҳамиқа буд, ки шумо пештар дар ВКонтакт мекардем, Телеграм надоштен, вақтиш расид, ки уже Телеграмам кушоен. Вақте ки шумо Телеграм дорен, уже дар корае, ки ай ВКонтакт подписчикотонро боиса ҷалб кунед. Яъне ки дар описаниёи ВКонтакт публикатсияш ҳар як тишта ссилкаи Телеграм каналотонро монед, барои он ки ссилкаи Телеграм канал уже камтар чиқебу ҳамун бурӯи шумо бо дар як площадкаи дига мешавад. Як площадкаи дига Телеграм 100% площадка. Ман қадар одаморо медонам, ки через Телеграм қайдари ҳар чизо фурӯхтесиян. Ин видео ҳамиқа гап буд. Ай ВКонтакт, не только дар ВКонтакт. Не только дар ВКонтакт кор кунед, Телеграмам гузарен ҳатман. Майлеш.